тамошобинон, ма дар Тоҷикистон. бисёр саволҳо шуд ки Сайда ту чӣ ба Тоҷикистон рафтӣ, фақат як рӯз истоди, сабаб да чӣ буд? Апа харои меҳрубон, чӣ хеле кама шумо медонед дар тамоми рӯи ҷаҳон ден рождения февралик ҷашн гирифтаистед ва ман наметавонам нарафта ки командаи ман алҳамдулиллоҳ калонай ва ман бояд бурам, хоҳ якрӯзаи нимрӯзаи ман бояд бурам дар конференсияҳо иштирок кунам, дар бари командаам бошум, бо тамоми дасти пур бо тӯҳфаҳо дар рӯи саҳна табрикшон кунам ва боз дидем ки чӣ хеле як лаҳзаҳои фаромӯшнашавандае ки дар рӯи саҳна дар красная дорожка моро пешбоз мегиранд ва ҳар як духтаракае ки аз командаи ман звания баромадаги буд ҳамашона табрик кардам ва боз баромад доштум. ин лаҳзаҳоро ки худованд имрӯз насиби ман гардонда фаромӯш намекунам. беҳад рӯзи хуб гузашт ва боз меҳмонии апаи Фарангиз Ҷафарова будем.